давоми 2 рӯз дар маркази вилояти Суғд шаҳри Хуҷанд бахшида ба 30-солагии иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқаи байналмилалӣ оид ба гӯштингирӣ гӯштини миллӣ барои дарёфти ҷоми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. дар ин мусобиқаи байналмилалӣ варзишгарон аз кишварҳои Беларус, Ҳиндустон, Узбекистон, Қазоқистон, Туркманистон, Туркия, Гурҷистон, Арабистони Саудӣ ва Федератсияи Русия иштирок намуда барои ба даст овардани мақомҳои ифтихорӣ аз рӯи 5 вазн байни ҳам қувозмоӣ намуданд. қабл аз шурӯъи рақобатҳо маросими кушодашавии мусобиқа баргузор шуд, ки дар он намояндагони Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, масъулони Федератсияи гӯштини миллии гӯштингирии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар дӯстдорони риштаи варзиши аҷдодӣ иштирок намуданд. тавре гуфта шуд, миллати солим рӯҳан низ пайваста солим аст. бо такя ба ҳамин гуфтаҳо ҳамеша мусобиқаҳо дар вилояти Суғд баргузор мешаванд, ки он ба хотири оммавияти варзиш, дастгирии варзишгарон ва рушду инкишоф додани ин соҳа маънидод карда шуд. бояд гуфт, ки бахшида ба 30-солагии иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар маркази вилояти Суғд шаҳри Хуҷанд сеюмин мусобиқаи байналмилалӣ аст, ки гузаронида мешавад. қаблан чунин як мусобиқоти сатҳи баланд бо иштироки варзишгарон аз кишварҳои гуногуни сайёра аз намуди ҷудо ва бокс низ ташкил ва гузаронида шуда буд. ҳаминак рақобатҳо дар давоми 2 рӯз ҷолибу диданӣ сурат гирифтанд, ки дар вазни 65 килограмм беҳтарин варзишгарон муайян шуданд. мақомҳои сеюми ифтихориро дар вазни 65 килограмм Боқиев Вали Муҳаммад ва Сафаров Идибек ишғол намуданд. зинаи дуюмро Артём Штурбин аз кишвари Узбекистон ба даст овард. қаҳрамони вазни 65 килограмм бошад паҳлавони тоҷик Ориф Додов гардид. рақобатҳо дар вазни 71 килограмм ҷолибу диданӣ баргузор шуданд ва варзишгарони зиёдеро ҳам ба ҳам овард. дар ниҳоят намояндаи Тоҷикистон Абубакр Боқиев ва намояндаи Русия Турсунов Али мақомҳои сеюми ифтихориро аз они худ карданд. Субҳиддин Халилзода дар рақобати даври ниҳоӣ аз Мирзоҷамил Рамазонови таҷрибадор шикаст хӯрда мақоми дуюмро ишғол намуд. Мирзоҷамил Рамазонов бошад қаҳрамони вазни 71 килограмм шуд. дар рақобатҳои вазни 78 килограмм Муҳаммадшариф Наҷмиддинов ва Сайфиддинзода Сайфиддин дар мақомҳои сеюми ифтихорӣ қарор гирифтанд. ҳамроз Раҷабов бошад зинаи дуюми ифтихориро аз они худ кард. ғолиби вазни 78 килограмм дар ин мусобиқа Аҳрор Сиёфаев аз Ҷумҳурии Узбекистон шуд. дар қувозмоиҳои вазни то 95 килограмм зинаи сеюми ифтихориро варзишгарон аз кишварҳои Русия ва Тоҷикистон ишғол намуданд, ки Игор Танганов аз Русия ва Исматов Мирзошариф аз Тоҷикистон медалҳои биринҷии мусобиқаро ба гардан овезон карданд. намояндаи кишвари Узбекистон Қазоқов Эркин мақоми дуюмро ба даст овард. Масъуд Қавибазур аз кишвари Эрон қаҳрамони вазни 95 килограмм шуд. дар рақобатҳои вазни ҷамъи 95 килограмм варзишгарони зиёдеро мо мушоҳида кардем. дар ниҳоят Олтибоев Бегмурод аз кишвари ҳамсоя Узбекистон ва Хазар Иброҳим аз Эрон зинаҳои сеюми ифтихориро ба даст оварданд. Фарзин Ҳусейнови тоҷикистонӣ мақоми дуюмро ба даст овард. Фарзин дар финал аз паҳлавони соҳибноми Узбекистон Муҳсин Хисомиддинов шикаст хӯрд ва зинаи дуюмро ба даст овард. Муҳсин Хисомиддинов бошад қаҳрамони вазни ҷамъи 95 килограмм шуда дар баробари мукофотҳои ифтихорӣ ҳамзамон соҳиби шоҳҷоиза автомошинаи сабукрав шуд. ҳаминак ба тамоми ғолибон ва ҷоизадорони мусобиқа маблағ дар ҳаҷми аз 10 то 40 ҳазор сомонӣ тӯҳфа карда шуд. аз рӯи натиҷаи умумӣ дастаи мунтахаби гӯштингирии Тоҷикистон мақоми аввалро ишғол намуд. тими миллии гӯштингирии Узбекистон дуюм шуд ва Эрон бошад мақоми сеюмро аз они худ кард.